Doston aziz, narxi mevaҳои баҳорӣ бинед. Олӯи ғурра 40 сомон. Ака ғурраи зардолу чанд пул? Апа ғурраи зардолу чанд пул? 40 сом. Мушум 20 сом. И гелос худмон апа? Чанд пул апа ҷон? 100 сомон. Клубник чи? Yes, тут бурмада, тут чанд пул? 40 сом. Дӯстон азиз, ин меваҳои баҳорӣ. Чукури тарсанги чанд пул ака ҷон? 100 сом амакаҷон. 100 сом? Ана ҳамдиёрон азиз, ин нархи меваҳои баҳорӣ дар Тоҷикистон аст. Як ниҳоли ман 40 сомон аст. Баъд мегӯям ки инсоф надорӣ. Як ниҳоли ман як умр ба шумо мева медиҳад. Як умр. Яке омада дар 60 сомонӣ ғурра харда мехӯрам. Дам дурун мегарданд 30 сомони клубник беран, 100 сомони чукури тарсангӣ мегиранд. 100 сомони гилос мехаранд. 100 сомони гилос мехаранд. Мехӯранд. Лекин 50 сом як ниҳол гилоси ман, қимат. инсоф надорӣ, имон надорӣ. Ҳамдиёрон азиз, мана марҳамат, ба кадоми махлуқ шудагӣ бошад як лайк монед. суханои хуб нависед, ганда нанависед.